салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо як чандин ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем ки тааллуқ доранд ба парвозҳои нав. Яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки боз парвозҳои худша бо як давлати дигар кушода бигардона. И давлат Израил мебошад ки Израил як ду рӯз пеш қабл як қарори оиди авиатсияи граждании худаш бировард ва гуфт ки карантин бардошта шавад ва маҳдудиятҳо оиди парвозҳо низ аз байн бурда шаванд. Ва Израил ҳамчунин иҷозат дод барои парвозҳо аз хориҷи кишвар ба дохили кишвари худаш дар як рӯз то 3000 шаҳрванди хориҷира. Яъне ки дар як рӯз то 3000 шаҳрванди хориҷӣ метавонанд ки бо тавассути фурудгоҳи Израил дохили ҳамун давлат бигарданд. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Архилес нависае: салом алейкум акаи Сормон. Оиди студентое ки дар Россия супоридагиянд ягон хабар нест. Мутаассифона ягон хабар нестае оидиё. Зиёвиддин нависае: салом алейкум бародар. Шахсиятҳое ки дар хориҷи кишвар мехонанд дар вақти аблава дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гап мешавад? Оиди шахсиятҳое ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд вале бо сабаби баста будани марзҳо ба ҳамун ҷоҳои таҳсил мекардагишон рафта наметавонанд, дар ин ҳолат увора боис меояд ки аз ҳамун донишкадаи таҳсил мекардашон як маълумотнома равон карда шавад ба ному фамилияи ҳамун донишҷӯ. Дар ҳоле ки шумо маълумотномаро гирифтаед, аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошед. Ёр Муҳаммад нависае: ҳамаи видеоҳотама тамошо мекунам. Дар як видеои гузаштаат гуфта будӣ ки аз Русия як гурӯҳ комиссия барои санҷидани Тоҷикистон меоянд ки дар Тоҷикистон беморӣ ҳаст ё ки не. Агар набошад, ҳамин комиссия роҳҳоро мекушояд. ҳамин комиссия омадан ё не? Чӣ шуд? Роҳҳо кушода мешавад? Мебахшӣ, гапи бисёр навиштам. Саломат бош ва ҳамеша дар амони Худо бош. ҳазор раҳмат, шуморо ҳам ҳамеша дар паноҳи Худо бошен. Ва оиди аъзои комиссия мадина дар видеом гуфтам ки омадану аллакай диюм паток буд ки анамин муҳоҷирои номнавискардара ба Федератсияи Россия бурдан, интиқолшон доданд. Рамиш нависае: ака нафарое ки ҳозир сеюм ё чорум курс хондестиянд, ваёрам хизмат мекунанд? Албатта хизмат мекунанд. Чӣ хел хизмат мекунанд? Ҳозир нафарое ки ина сеюм курсанд ё ки чорум курс хондестиянд ва военни кафедра дарс гузаштестиянд. баъде ки дарсҳои военнишон буд мешаванд, ин нафаро ин студентҳо рутба намегиранд. Барои рутба гирифтан мутобиқи қонунгузории нави ҷумҳурии Тоҷикистон бояд пас аз хатми донишгоҳ 1 сол хизмат кунӣ ва баъд соҳиби звания бигардӣ. Сайфурова нависае: писари калониям магистратура хонда истодааст. Ман қарз карда додам договораша. Пас чӣ меша? Дар айни таҳсил мебаранд хизмат? Дар айни таҳсил хизмат намебаранд, лекин пас аз буд кардан албатта мебарам. Ҷураев нависае: агар бародарам гражданини Россия бошад, ман рафта метавонам ба Русия? Бародари азиз, 1 сол интизор шид, як камтар дига интизор боша, раҳо кушода мешава худаш ва барои бародарат гражданин буданаш мутаассифона ту наметавонӣ рафта. Дар ҳоле ки падар ё ки модарат агар шаҳрвандии Россияро дошта боша, дар ин ҳолат метавонӣ ки ба воситаи падар модар ту вориди Россия бигардӣ. Ғарибачаи Фархор нависае: меган одамое ки дурӯға меган ки табобат мерем Россия, лекин барои кор меоянд, меқапанд 500 000 рубли русӣ штраф ё 7 сол маҳкамшон мекунанд. Роста ё дурӯғ? илтимос ҷавоб те пешакӣ раҳмат. Дар мавзӯи 500 000 ё ки 7 сол аз озодӣ маҳрум карданашон рости гап маълумот надорам, лекин маълумот оиди ҳамиш дорам ки агар ки огоҳ шаванд коркунои мақомотҳои дахлдор дар ҳамун Россия, албатта ки
ҳам штрафшон мекунанд ва ҳам депортатсияшон мекунанд. Сироҷ нависад: салом алейкум, як савол. Ман сертификати патентамро гум кардагиам. Чӣ хел гирам? Ҳамира мегуфтен ака. Ай аввал раҳмат. Сертификата аз ҳамун ҷое мегирӣ ки патента дар куҷое торӣ кардагӣ бошӣ, яъне дар ҳамун минтақаи ҷои зистат, дар ҳамун фмс дар ҷое ки торӣ кардагӣ, ҳамунҷо меравӣ бо мегирӣ. Элмуродов нависад: салом алейкум ака, ман дар Россия хизмат кардагиам. Агар Тоҷикистон барам хизмат мегиранд мара? Озод ҳастӣ аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. Шахсое ки душаҳрвандӣ доранд ва агар ки дар Федератсияи Россия хизмат кардагӣ бошанд, дар Тоҷикистон аз хизмати ҳарбӣ озоданд. Ҷонибек Хурсандов нависад: агар комментарияҳоро мехонӣ, ҳамаша бихон. Охи бародари азиз, дар инҷа ҳастанд комментарияҳое ки гапҳои нодар-кор бисёранд. Вора ман бихонам, шумо дар маъқул намешавад. Май Тиҷей нависад: одамоне ки берун аз Тоҷикистон қарор доранд, ворам ҳуқуқ доранд ки даъват кунанд ба хизмат. Раҳмати калон акаи Сорбон. дар ҳамин саволи ҳамин монанд бо чандин касои дигар нависанд ки дар ҳоле дар Россия бошӣ, агар биёянд ҷаримат мекунанд барои хизмат нарафтан ё ки маҷбур мекунанд ба Тоҷикистон биёр гуфта фарзанда. Дар ин ҳолат ягон намуд қонун гуфтагӣ нестае ки шаҳрванд вақте дар хориҷ қарор дора, мисол берун аз Тоҷикистон қарор дора, вая бояд бигирӣ ба Тоҷикистон биёрӣ барои ба хизмат рафтан, яъне хизмат карданаш. Дар як ҳолат уҳдадор мебошанд, аммо падар модар ё ки бародаршона ё ки фарзандшона биёранд аз хориҷи кишвар. Дар ҳолате ки ба номи яке аз шумо агар повестка биёяд ба хонатонаву ва шумо дар ҳамун повестка имзо бимонед, дар ҳамун имзо ки мондем, баъд шумо уҳдадор мешавед ки дар ҳар куҷое қарор дошта боша бигирен биёренш. Дар ҳолате ки шумо уро баъд намеёрен, мутобиқи қонунгузорӣ ҷарима карда мешавад. ва дар ҳолате ки шумо агар дар ягон чи имзо мондагӣ нестен, ягон намуд ҷаримабандӣ нисбати қонунгузорӣ надорад. Бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотона бинависед. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.